салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз ман камтар хостам сайри гашт кунам, магазино да гардам, камтар пӯшоку пар гирам, худам да кудако да. хостам шумоам ҳамроҳи худ гирам. ҳамин рӯз ҳама магазинои тумен кушода шидай. магазинои одежда, обув, хеле магазинои майда буд. Планета, ина магазинои дигар, шокови сена, ин магазино кушодагӣ буду. Магазиное ки хеле зданиёи калон дан, детский мир, дочки сыночки, ин магазинои глория джинс ҳастай. Зданиёи чанд этажаҳай ва ё маҳкам будан. Амирӯз кушода шида, имрӯз мо вай омадем. Та ин тарафи ашан омадем, ҳамин пеши ашанда гӯем ин тарафта лентаҳай, ин тарафта ашанай, баъд ҳамҷа я здани калонай, гӯем ҳама магазино дурнушта ҳастай. ҳамҷа омадем, ҳози ман медурам, ягон чиз худам да кудакода вибират мекунам. шумоам ҳамроҳи ман бошен. мебинем ки чӣ хеле скидкаҳо ҳастай. ин ҳамихе магазино ҳамҷада ҳастай. ҳозир медуроем мебинем. ҳамин магазини детский мир, магазини глория джинс, дочки сыночки, ҳамин магазино мада маъқулай ки качествоаш ҳамавақт нағзаю ваяй. Скидка катияй бисёр вақт ва ё чизош скидка катияй. аксия калон мешава. ҳамунда ман ҳамин здания калон омадам ки вибираш калонай. Аякҷо не аякҷо чизи мехостаги ман меовам. ҳозир мерем аввал детский мир. якҷоя нархи навора мебинем, ягон чиз интихоб мекунем. ман имрӯз мехоҳам то гӯем ай абед баромадагиам то бегаҳа то соати 7 вай гашта чизои бадил ма ёфта гирам. барои чизи бадила ма ёфтан мана вақти бисёр даркорай ки чандта магазин дуромада чизои ҳамаша бинам, чизи бадила ма ёвам. инҷа магазини детский мир омадем. ҳозир мерем тарафи чизои кудакона, чизои нарху навора мебинем чӣ хел. ҳаво гарм шудагиай, барои ҳамин чизои тобистона даркорай кудакода бисёртар. ҳар як сол кудако бо калонтар мешавану пӯшокҳошон майдатар мешава. ҳар сол харидан даркорай. бисёр вақт нархош дастрас мешаванд. инамин футболкаҳои нағз 200 рубли 300 рубли мешаванд. аксиёи нағз дора ҳамин детский мир. одам беҳад бисёрай, барое ки нав кушодагиан, ҳамин рӯз кушодагиан, ҳамхе одам бисёрай, ҳама маска кати, ҳама гӯем перчатка кати бисёриёш. неки ман перчатка накардам, тоқа маска пӯшидагиам халос. инҷа глория джинс омадем. глория джинс дам чизои нағз ҳастай. кудакодам чизои гӯем аксия кати, скидка кати бисёр пайдо мешава. пайдо кардан мумкинай бисёр. чизош качествоаш беҳад нағзай. ҳозир мерем тарафи чизои кудакона. рости гап ман худам дар оқа намехоҳам ягон чиз гирифтан, барое ки положение даём. вақте худо хоҳад соҳ саломат сабук шавам, баъд худам да мувофиқи дилам чиз размери мақсад размери худам меёвам мегирам. ҳозир ягон чизе ки саме необходимая гуфтиам гапо ҳамона мегирем. баъд ягон моҳ баъд насиб боша омада
полный покупка хидмда мекунам. ҳозир фақат кудакода чиз мебинем. марҳамат дӯстони азиз, тамошо кунед. ҳамин магазин гаштан як гӯем бе кудакоро нагирифтам. ин як ваяй як праздника гӯем мада худам тоқа магазинда гаштан ҳам зиқӣ меброя, ҳам мегардам. чизи ба дили мақсад мехостагима ёфта мегирам. барое ки кудако кати боши ҳамавақт саросимаи кудако ғам метиянд. имрӯз ман худам тоқа баромадам ки ба фирҷа гирам чизои мақсад дар корира. хушрӯ ҳама магазинои дида чизи ба дил ма ёфта гирам. ҳама магазин ма даромада як чиз ним чиз гирифта рафтестам. магазини дочки сыночкира ма кофтам. ин зданида набудай. барои ҳамин ма ҳозир вай мерам, дигар тарафи шаҳр мерам. дигар тараф мерам ки ай инҷа хела дурай гӯем. якта здани дига ҳастай. унҷада магазини ҳамин дочки сыночки ҳастай. ҳамунҷа мерам. бисёри чизе ки мада дар корай дар ин магазино набудак. ҳозир магазини дочки сыночки мерем насиб боша. ай унҷа чизои мехостаги ман меёбам. барое ки ма ай ин пештар унҷада будам. ҳамун чизое ки мада дар корай унҷада дидагӣ будам. инҷада вай детский миру глория джинс. баъд дига магазино ҳамаш бисёриш барои одамои калон ҳастай. ҳозир инҷа ман баромадестам. насиб бошад ман меравам бо унҷада шумода видео мекунам. ай магазини вай дочки сыночки иншаллоҳ. нама ай здани баромадам. ҳавоя бинед чӣ хел ҳаво гирифтагӣ. не ки ҳаво қахонук нестаю, боронча ҳастай. дӯстони азиз, ман омадам магазини дочки сыночки. нархоша бинед чӣ хел нархҳои нағз. инами хел жемпурчӯҳо ман бачаамда гирифтагӣ будам 500 чанд рубли. ина инҷа 200 рубл будай аксия кати. ина хел футболкачаҳои остиндарозам нағзу не ки размерои майда будай. размери бача ман наёфтам. якта ҳамин жемпур ёфтам ки размери бача май тамом. инош ҳамаш нағзу не ки размерои майда будай. ба 2 сола 3 солара. ҳозир мерем ин тарафи пӯшокҳои баҳорина. ин гӯем ваё чизои зимистона, чизои баҳоринаву чизои тирамоҳина скидка шидай. бисёриёш да аксия калон шидагиай. ин киртачҳоам бисёр вай скидкаҳои калон шидагиай. ҳамин киртачҳода мада маъқул шид. ҳамин не ки ҳамин суратош намефура. суратош мумкин нест дар исломда.
неки ма ба фикрам ки ҳамин мегирам, барои ки ва нархшам нағзаю дароза ки остин дарози хушрӯай ҳам хеле ман мехоҳам духтарам да гирифтам, барои ки духтарчаи ҳам хеле чизои дароза пӯшидана адат кунад. хичам духтари ман нағз наибина чизи калтара, намехе футболкачо хармша ягон хел жемпирча хармша намефураша, фақат чизи дароз мефураша, киртои дароз. дӯстони азиз, имрӯз қатима хела сайргашт мекунем. влоги мо ба фикрам ки ҳамин магазино да оғоз шуд, магазино да тамом мешава. камтар хостам шумоам қатим гирам, шуморам камтар тамошо кунем, зиққитон буроя, барои ки марам ҳамхе видеоро бисёр тамошо мекунам, нағз мебинам, ҳар вақт рафта наметонам магазин. кудакои майдакати хеле видео боша мебини, нархи навора мефаҳми дар куҷо чӣ хелай гӯем нархи наво, ҳамҷа рафта харидорӣ мекунӣ. набинед чӣ хел скидкаҳои хушрӯ шидагиай. маҳози ҳама харидома мекунам. насиб боша, агар ки хоҳишмандо бошам, ман видеои ояндада нишон метиҳам чӣ харидам ай магазино, хидм да кудакода. ҳам хеле видео шумода маъқулай, маъқул нестай дӯстони ман. нависен таи комментарияда. фикрои шумо мада беҳад муҳимай, барои ки шумо тамошобинони ман ҳастен, шумо маро тамошо мекунед. раҳмат барои дастгиритон, барои суханҳои нағзтон. ай ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. чизои кудакона ма беҳад бисёр гирифтагиём. насиб боша ягон видео мекунам, агар хоҳишмандо боша чӣ гирифтагиём барои кудакора. баъд влогои ояндада қуш карда мемонам иншоаллоҳ. неки инамин чизое ки барои кудакҳои майда ҳастай, нархош беҳад қиматай гӯем. чизе ки ай 3 сола 4 сола болоҳай арзон скидка кати ёфта мешава. чизе ки барои кудакҳои навраждони, барои кудакҳои нав таваллуд мешава, ин чизода вообще скидка камай. баъд беҳад чизош амин чизо қимат ҳастанд. амин 4 та 5 та чиз мегирӣ, уже гӯем 3-4 ҳазор мешава. беҳад қимат ҳастанд. ин тараф дар таравай плёнка, плед, гӯем подушка барои кудакчара, болишчӯҳо, конвертҳо, ҳама ҳамхе чизо. ҳамин дочки синочки ҳама чиза ёфтан мумкин. хайр дӯстони азиз, раҳмат барои тамошо, барои дастгирӣ. худованд ҳамаи мо шуморо дар паноҳаш соҳ саломат нигоҳ дорад. то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед.